Ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз дар бозори Корвонем 12 дарвоза дуюм рияда инахел платиёи новинка омадагия поёншон гафри меган юра поёншона гафри меган миёнбандшон ҳам ҳастай пешон инахели вишивка задаги 100%. ай размери чанд то чанда дорем? ай 46 та 52. ай 46 то 52 ҳастай. метавонед ки дар ин ватсапҳо занг занед. дастафкаи мо ҳам ноҳияҳо душанбе ҳам тарафи Россияда ҳаст. ё ози расветкош ҳам бисёр омадагиян, ҳам моделош бисёр омадагиян. инаи дигар моделшай бо материалшон драпай и материалиш чия инаиш гафриё ангоркаи тозаҳай. инаи бошад драб даст. Драба ё ки ангорка? Драб ангорка. ина драб ангоркаи тозаш будааст. маҳаммад метавонед ки занг бизанед омада харидорӣ кунед. инаи тараф да бо ҳастай чизое ки бо пештар омаги будан. ё нархошон чандае? 170. 170 бо метавонад ки вақти шумо миёед бо арзон мекунанд. единственное чизе ки иҷада бо мада маъқул шудаги ҳамияе ки ҳам ремен дора барои миёншон, ҳам пешон барои духтаракора лишивка задагия. баъд лишивкаи оригинал дора. ина стойка варатникай. баъд инаиҷаш кожае. то инаи поёна нигар кунед обшивка кардагия. то иҷара кожае. инаиҷашда бо кнопка қатӣ. бибинед ҳамиҷа чизе ки ҳаста 170 сомонӣ. 170 сомон. касе ки омадан наметавона метавонад ки занг бизана. мо дастафкар тамоми ҷо дорем. қайҷа ҷои автояй вақте ки дим айноми канали Libos TV гап мезанад арзон мекунем. ами арзон скидка мекунем 100% скидка дорам. 150. анера ин чизе ки шумо мебинед жемчуг доран сари китифтошон да ё 150 сомон. каси да маъқулае меоя харидорӣ мекунад. и ҳамн точкае ҳастае ки шабнами сурайё дора. шабнам дошт. ина ози борои нав оварда. боқи сарбаланду обод бошен. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. худоҳофиз.